Аз тарафи дасти рости довар дар вазни 90 килограмм Раҳимов Исроил, ноҳияи овозадори Хуросон. Аз тарафи дасти чапи довар Назаров Ҳақназар, шаҳри Ҳисор. Ғайри конкурс дар номи ин ду паҳлавоно ки выход финал дан, ай номи ҳукумати ноҳияи Хоҷамастон 1000 сомони дигар дополнительный. Хуш ба ҳоли ҳукумати ноҳияи Хоҷамастон. Мана дуо мекунем ки ҳамин кӯйбешта чизе мерувад, бодирингай, алафай, ҷигориай, пахтай. Худованд ҳамин раисбова коригурош қиндокориду дубликат пуроя ошошува маънаш тухми запас монад. 1000 сомони дигар аз номи ҳукумати Хоҷамастон дар номи Исроилу Ҳақназар. Бародаро, ман ҳамин ду паҳлавоне гирифтиянд выход финаланд, ай номи ҳукумати ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 1000 сомони дигар. Хуш ба ҳоли раисбобо ки дар ҳамин маъракаи мо иштирок дорад. Хуш ҳай баля 1000 сомони дигар ба хотири ҳамаи коркунони ҳукумати ноҳияи Хоҷамастон як тамаэстра. Паҳлавоно одилона гӯштӣ бигирад, чанд айноти ҳаст. Килограмм Абушаҳнаи Саидхон, Ғазалшоҳи Давлатшоҳ. Е бародаро, сета шоҳҷоизай ҳоли то ҳамин вақт дар ягон ҷои районҳои республика ба ғайри Хоҷамастон якта дута шоҳҷоиза буд, лекин сета шоҳҷоизашо якум бор дидем. Дар кор шуд чорумшам меояд. Тайёрӣ бинад вазни то 70 килограмм Нуров Айниддин, ноҳияи Хуросон. Ҳамаи соҳибкорони банангу номуси ноҳияи Абдураҳмони ба Исоқзода Ҳасан ки ҳамин ташкилият кардиянд. Хуш ба ҳоли раисҳои ҷумъа, хуш ба ҳоли коркунони ҳифзи ҳуқуқи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ки ташкилият диданд. Як бори дигам амонсоду бумурдей як мақом авсуф кардиянд. Нуров Айниддин, ноҳияи Хуросон. Ҳасанов Раҳмиддин. Кадом ноҳия Ҳасан? Эй, ягон ҷо дидия ки сиги афшарки хор рафтай, нигоҳ кун. Авсум кардиян, саг хор рафтай. Барои ҳамин сиги афшаркие ки коркунони амон шери наро авсум кардиян, нахуду ховай як таваестра. Ав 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 ав. Агар ҳамин авсум кардан, агар чиз ана хес. Исроил Раҳимов Ҳақназар доваро ай барои Худо доварӣ кунед. Ин ҳамин ашиб кина ки сарахон медонад ки ашиб карде. Вақт нишидай. Ҳоли вақт ҳастай, ҳоли вақт буда. Доваро вақт кам мондай. Паҳлавоно тез кор кунед. Ҳоли вақт будай. Як сафар. Тайёрӣ бинад вазни 90 килограмм Анварзода Эмомризо, Ғафурҷонов Баҳром. Дар байн беҳтарин паҳлавонҳои ҷумҳурӣ гӯштин гирифтиянд. Мана Назаров Ҳақназар, Ҳисор, Раҳимов Исроил, ноҳияи Хуросон. Ғазалсои Давлатшоҳ, ноҳияи Ёвон, Абушаҳна, ноҳияи Темурмалик. Хуш ба ҳолтон, бародаро. Паҳлу, паҳлу. Ягон кори хайр ногуфта намемонад. Мана яке аз фирмаҳои беҳтарин будай, ЖДММ Рахш ЛТД, саҳми хиша якчанд ҳазор сомонӣ дар ҳамин маъракаи барои Худо хайр кардай. Худо хайрша қабул куна. Ҳамин ЖДММ Рахш баракаташ чизе биёра, бизнесиш баланд шава. Ба хотири анами дасти хайр доштани раиси ЖДММ Рахш як тамаестара. Ҳай бала, вақт бо баттарӣ як паҳлу ғолибият ба Назаров Ҳақназар, шаҳри Ҳисор. Хуш ба ҳолат, ҳеҷ гап нест. Исроилҷон.